дар гузаргоҳи Қазоқистон дар марзи Русия баъди ҳамин нишасте ки вазири корҳои хориҷӣ ҳамин мушкилиҳо паси сар шавад то ба поён расад. Салом ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азизу гироми қадр, як информатсияи нав ба маълумоти шумо расонида, аввалан дар ҳамин ҷо ба ҳамаи шумо як чиза тавсия метиҳам. Як бозии 100 билета сардодагӣ будем, яъне ки рӯзи 29 апрел соати 19:00 ба вақти душанбе эфир мешавад ва мо финала мегзаронем. Билет ҳастай ҳозир, касое ки мехоҳем бихарен 250 рублай, номерое ки рӯи экран да меброя Сбербанк дора. Сумтам мепартоед дар ҳамин номер ва дар ҳамин номер WhatsApp ҳастай, бо дар WhatsApp-аш чек тароӣ мекунед, тамом. Нафаре ки тамошо кардесай, як дона билет бигӣ, тамом мешава. Рӯзи 29 финале. Чихеле ки дар интернет сару садоҳо бисёр астай, чандин видеоҳорам паҳн шудагиай оиди мушкилии шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон дар марзи Қазоқистон. Хушбахтона вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон сафири Федератсияи Русияро барои суҳбат кардан, барои нишаст кардан даъват кардан ва хушбахтона суҳбат ба анҷом расид. Сафири Федератсияи Русия ба вазорати корҳои хориҷӣ даъват шуд. ҷумҳурии Тоҷикистон ин мушкилиро дар вуруди шаҳрвандонаш ба Федератсияи Русия иброз дошт. Вазорати корҳои хориҷӣ ҷумҳурии Тоҷикистон дар пай мондани садҳо шаҳрванди тоҷикистонӣ дар гузаргоҳи Қазоқистон дар марзи Русия, сафири Русия дар ин бора даъват шуд ва нигаронии худро дар робита ба ин ҳодиса иброз карданд. Дар ин бора аз вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон хабар дода шуд. Яъне ки вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон бо сафири Федератсияи Русия барои ҳал кардани мушкилие ки имрӯз ба асари муҳоҷирон дар марз омадасай суҳбат карданд ва хушбахтона ин нишаст ба охир расид. Фикру ақидаи худшона вазири корҳои хориҷӣ баён карданд бо сафири Федератсияи Русия. Яъне ки ҳамин мушкилот махсус зери назорату зери баррасӣ кардан қарор гирифт ва худованд розӣ боша ин мушкилӣ паси сар мешава баъди ҳамин нишасте ки вазири корҳои хориҷӣ бо сафири Федератсияи Русия суҳбат баргузор кард. Хоб тамошобинони азизу гироми қадр, мо хостем ки ҳамин информатсияи хуба ба маълумоти шумо бирасонем. Иншааллоҳ ин мушкилиҳо паси сар мешава ва чихеле ки гуфтем вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон барои ҳал кардани мушкилии муҳоҷирон як нишасте баргузор карданд ки ҳамин мушкилиҳо паси сар шавад то ба поён расад. Хоб тамошобинони азизу гироми қадр, видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То наворҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.